Ассалому алейкум дӯстон азиз. Имрӯз чандмай? 14. Имрӯз 14 соат 10-11 шаб якам гап шунидам, дер кардем. Яъне ки дӯстон, бародарои мо омадан, дристар рафтан граница Қазоқистон, аввал ахириш Парвардигор сохт саломат омадан. Баъзеш ҳуҷҷат дошт, баъзе ҳуҷҷат надошт. Хулоса оқаша намедонам. Хулоса ширкати Акай Ғуломҷон ки ҳама вақт дар хизмат аст, 3-4 мошин дорад, хато накунам. Ҳар хела мошино ҳастанд ки нав. Ну да кадмаш меғалте вайш аяму чӣ меган? Раст қихсо меғалте. Акай Ғуломҷон худо ягон чиз гап гумардим. Салом алейкум бародаро, мардим муҳоҷир, умедворам ки ҳаматон созем бародаро. Имрӯз 14, ай рӯзи 12 баъд ябед ай Москва биромада будем, бародаро. Рӯзи 12 ай Москва биромада будем, ина 14 соат 11 дегаши. Ина бачаро сох саломат бурдем, овардем, фуровардем. Ва шоҳиди шумо бародаро, айна бародаро мепурсем чӣ хел рафта омадаган, аз барои худо гап зананд. Чӣ хел рафта омадаган, бачаҳо гап зананд, ягон камбудӣ боша гап занед, ягон ноҳурматӣ, ягон чӣ боша гап занем. Чӣ хел рафтем? Ама соза ягон камбудӣ ҳаст? Хел бародар худи гап зан. Не нархана гео шикоят нест, яъне ки се ки ҳозир наби чӣ хела шумо мардума дидев рафте омаде, шумо роли бо иншоалло мебинанд. Яъне ҳамун чизи гуфтагӣ шудааст. Ягон чиз не. Ҳама тенҷа. Шумо чӣ тавсия метиҳед барои ширкати Акай Ғуломҷон? Шумо дар раҳ овозӣ дорундан ту? Борон буд. План бир. Бале. Яки ами рафтрес мон деҳа теси. Тест шид рафта омадан мон 2 рӯз шид, да, 2 рӯз камтар гузашт. Бале. Барои ҳамин дига ами Чи уҷа поезд мешинен? поезда ами план мон дига хибат буд айра зур шид, да. Хуб шид. Зур шид, даму худо башкар ина ягон бекам буди овардем. Хуб, я суол Акай Ғуломҷон хатим бисёр чи бахшиш. Яъне ки ҳам шумо мегиред дар нархи мисол нархоме ки мемуне мереё, 15 16 ҳар хел аралаш. Мақсад ки да ҳамаи шумо суми поезд намедро я ҳамаш дар дуруш аст. Ҳамун телефон да бародаро ҳамин видеора мон дар канса биен тамошо кунед. Ҳамин дар телефон чизе ки гуфтем 15 сум боша, 15 сум, 16 сум боша, 18 сум боша, дига сум нест. Космос хати мерам, раи поезд хати мерам ё ки платка хати мерам. Гап ҳаму гапай. Га ягон чи қуш намешава. шумо дар поезд қатшӣ месуор мешин ё ки не? Мо намешин. Мо рӯӣ мекунем. Шумо хоб мекунед то омадан? ҳамаша тайёр мекунем. Ина бародаро хучон дидам. Тайёр карда дар дастшон метем, меравам миёрам. Бародаро ягон чиз гап гуфта не шумо дабавит керак несте? Как аъзовай фора нафора серона сафар аъзовай шах шох меше. Хуб дӯстони азиз чӣ бигум? Ширкати Акай Ғуломҷон, ин Акай Ғуломҷон худаш ҳамин Акай Ғуломҷон аст. И бародарои тоҷики хидмонанд ки беҳуҷҷат хак чи ғариби аст. Алло баракатон рақамо дар экран. Се мошини гуногун доранд, дар кадмеш ғалте, кадмеш қати Акай Ғуломҷон меғалте, кадмеш қати Акай Абдулло меғалте, кадмеш қати Акай Умед меғалте. Хай ҳар ҷо Парвардигор сох саломат бире биёй, эҳтиёт кунед. Баъд инҷа хай бечинам. Шери нараямад. ҳар як гафи дигар бузун. Худо нигаҳдор. Дуо гӯ. Бе мошиношам нишон митӣ банаге чӣ хел мошина. Ина як мошинош. Ина ин мошини Акай Умед чай, та ина мерам миён. Ина ин дигариш мошини Акай Ғуломҷон, ина ин мошини Акай Ғуломҷон шад. Ина ин мошини Акай Ғуломҷон шад. Яъне 2 мошина Мазда, якта уна хитоӣ, якта ина ин. Майли акао, мошинтам нишон додам да? Роҳи сафед. Лай кабуҷи қабгу. Ширкати Акай Ғуломҷон дар хизмати мо ва шумо аст. Мошиноша гоҳ-гоҳ аз пеш нишон дидем, сиёмка мекунад.